ассалому алайкум ҳамсолон ва тамошобинони бадилназик. мо шуморо дар барномаи ту барои ман азизи хайра мақдам мекунем. номи мавзӯи имрӯзаи мо хушомадед ба олами некӣ аст. бачаҳо, мо дар мактаб бисёр фанҳои аҷоибро меомӯзем ва дар бораи худамон низ бисёр чизҳоро медонем. ман медонам ки шумо бисёр оқилу доно, бо истеъдод ва ба мисли ман зебо ҳастед. аз волидайни худ, аз калонсолон ё аз дӯстони худ бипурсед ва дар шарҳу эзо бинависед ки некӣ чист, киро одами нек гуфтан мумкин аст, некӣ чӣ тавр зоҳир мегардад, ман чӣ тавр метавонам некӣ кунам. боварӣ дорам бо ман розӣ мешавед ки некӣ дар рафтор, гуфтор ва корҳо зоҳир карда мешавад. инсони нек ҳамон нафарест ки дигаронро дӯст медорад ва омода аст дар лаҳзаи мушкил дасти ёрӣ дароз кунад. инсони нек паррандагону ҳайвонҳоро дӯст медорад ва онҳоро нигоҳубин менамояд. инсони нек кӯшиш мекунад дар суҳбат бо дӯстон ва калонсолон хушмуомила ва боэҳтиром бошад. имрӯз дар рӯи замин маҳз рафтору кирдори нек як чизи махсус зарур аст. инсони нек бо анҷом додани амали нек худ бо чунан дигар мешавад, беҳтар мегардад, дӯстӣ қавитар мегардад ва дӯстони нав пайдо мекунад. мо ба кӣ кӯмак расонида метавонем? мо ҳангоми ба биби ва бобои худ кӯмак расонидан кори некеро анҷом медиҳем. мо метавонем асои онҳоро ба дасташон бидиҳем, борхалтаи онҳоро бардошта барем, ба онҳо як пиёла об бидиҳем ё ягон чизи дигар пешкаш намоем. мо амали некеро анҷом медиҳем. мо метавонем дар корҳои хона ба модари худ ёрӣ расонида кори некеро барои ӯ анҷом бидиҳем. мо метавонем мустақилона дастаро хон ороем ва онро ғун дорем, зарфҳоро бишӯем ва додарак ё хоҳараки худро нигоҳубин кунем дар он вақте ки модари мо хӯрок омода менамояд. мо амали некеро анҷом медиҳем агар паррандагон ва ҳайвонҳои бесарпаноҳро ҳимоя созем. гурбаҳо ва сагҳоро нигоҳубин кунед. ба ҳеҷ кас иҷозат надиҳед ки ба онҳо зараре расонанд. манъ аст ба саг. сагро шӯронидан, яъне оташин кардан, ро ҷониби ҳайвон садои баланд баровардан. манъ аст ба гурба. ба ҳайвон дард расонидан, аз ду миён кашидан, гурбаро аз баландӣ партофтан, аз пой ба гӯшҳояш кашидан. ман як фикр ва пешниҳоди аҷоиб дорам. монанди ман расми дарахти корҳои некро бикашед ва дар баргҳояш он корҳои некеро ки шумо анҷом додаед бинависед. кори некро ба фардо набояд гузошт. ҳар як нафар метавонад некӣ кунад ва ҷаҳонро имрӯз андаке дигар созад. агар шумо ин мавзӯъро муҳим меҳисобед, лайк гузоред ва дар ютуб дар шабакаи мо бипайвандед. то бо хури оянда сарбаланду хонобод бошед. хайр!